салом арз мекунем ба шумо ҳамватанони азиз. милитсияи суғд барои осудагии мардум ва таъмини амнiyatу тартибот дар 2 ҳафтаи охир чӣ натиҷаҳо дорад? нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад ба шумо аз рафти ошкориёбии баъзе ҳодисаҳои изтиробангези ҷиноятӣ, каҷрафтории афроди алоҳида, хабарҳо вобаста ба ҷиноят ва ҷазо ва дигар самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ маълумот медиҳад. имрӯз дар барнома тамошо кунед. парвариши гармхонагии 28 бех кӯкнор дар ноҳияи ҷабор расулов. ошкориёбии дуздиҳои силсилавӣ дар шаҳри Бӯстон. дар шаҳраки Адрасмон беназоратии волидайн 3 ноболиғро ба гирдоби ҷиноят ғутавар сохт. сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ ҷиноят аст. ҷиноят ва ҷазо. ғоратгар 6 сол аз озодӣ маҳрум гардид. сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чаро қонуни танзимро риоя накард. оқибати чунин амал. шарҳи ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. ба милитсияи ноҳияи ҷабор расулов муяссар шуд ки бо гирифтани ахбороти оперативӣ ҳолати ғайриқонунӣ ва ғайриоддии парвариши растании нашадори кӯкнорро ошкор намояд. парвариши 28 бех кӯкнор дар гармхона амали ҷиноятиест ки сокини 57-солаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ҳамин ноҳия Муҳаммад Ортиқов содир намудааст. милитсияи ноҳияи ҷабор расулов як далели парвариши ғайриқонунии зироатҳои дорои моддаҳои нашадори кишташ манъшудаи кӯкнорро дар шароити гармхонагӣ ошкор намуд. ин усули ғайриоддии ҷиноятӣ кашфиёти Шарванд Ортиқов Муҳаммад Мирзо Аҳмадович соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандоз аст. ном бурда дар замини назди ҳавлигиаш чунин шароити кишоварзиро ба вуҷуд овардааст ки зимни аз назаргузаронӣ тасдиқи худро ёфт. мо хуб медонем ки ҳифзи саломатии ҷомеа яке аз самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳисоб меравад. дар ин самт фаъолияти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷабор Расулов ҷоноб карда шудааст. нозирони минтақаи милитсияи шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов имкон ёфтанд 28 бех растании кӯкнори бо роҳи агротехникӣ коркардашударо дар майдончаи полезӣ манзили зисти истиқоматӣ сокини ҷамоат деҳоти ғулакандоз Шарванд Ортиқов Муҳаммад решакан намоянд. 28 бех растании кӯкнор то решакан шудан аз ҷониби кормандони милитсия дар ҳолати хуби нашонамо қарор дошт ки вазни умумияш 3 килои 224 граммро ташкил медиҳад. гумонбаршуда растаниҳои нашадорро бо истифода аз пору ва нуриҳои минералӣ коркарди агротехникӣ гузаронидааст. тибқи фарзияи оперативӣ Муҳаммад Ортиқов мақсад дошт дар оянда ҳосили ба дастомадаро ҳам худ истифода барад ва ҳам ба муомилот барорад. айни ҳол барои кишт ва парвариши растании нашадори кӯкнор нисбати гумонбаршуда дар асоси қисми 2 моддаи 204 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст ки таъиноти ҷазо аз рӯи ин меъёр аз 2 то 5 сол пешбинӣ шудааст. сокини 24-солаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчо Шаҳрёр Азизовро мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон дар дуздиҳои бисёр лаҳзаина гумонбар меҳисобад. тасарруфи молу ашё ва лавозимоти арзишманд аз манзилҳои истиқоматӣ кирдори ҷиноятиест ки ба ӯ нисбат дода мешавад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон ба ҳаракатҳои ҷиноятии сокини 24-солаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчо Азизов Шаҳрёр Сулаймонович нуқта гузоштанд. 7 дуздии марҳилавӣ аз манзилҳои истиқоматӣ ба гумонбаршаванда Азизов нисбат дода мешавад ки давоми моҳҳои феврал, март ва апрели соли равон шабона содир шудааст. ҷавони каҷрафтор маълумоти олӣ дошта дар ҷодаи ҷиноят навкор аст. хоҳиши муфту безаҳмат ба даст овардани даромади пулӣ ӯро ҳамчун дузд муаррифӣ намуд. гумонбаршуда Шаҳрёр Азизов ҳуҷраеро дар шаҳри Бӯстон ба иҷора гирифта дар бевақтии шаб бо мақсади дуздӣ ба кӯчаҳои шаҳр мебаромад. ҳадафи ӯ ҳавлиҳои хушнамуд қарор мегирифт, зеро гумон дошт дар чунин хонаҳо ғанимати зиёд ба даст меорад. ба пули нақд, тилловорӣ ва ашёҳои арзишманд таваҷҷӯҳ дошт.
خیلی کشول خیلی سونکاچه خیلی اون چلاو گوشبار بود می؟ خیلی زنجیر پنجیر بود چلو بود نه؟ тавре аз нишондоди гумонбаршуда шаҳриёр Азизов бармеояд, ҳангоми ворид шудан ба манзилҳои истиқоматӣ аз касеву аз чизе бим надошт. ҳангоми содир кардани дуздӣ соҳибони хона дар ҳавлиҳо қарор доштанд. моҳирона иҷро намудани нақшаи дуздӣ ҷабрдидаҳоро ғофил монда, танҳо саҳарӣ бохабар мешаванд, ки ба хона дузд даромадааст. санаи 8 ва 9 април соли 2019 саҳари соатҳои 10:06 буд. аз хона баромада гидди хонаро давр медадам, ки дарро нигоҳ кардам, дар кушодагӣ буд. фаҳмидам, ки ба зал вай даромадагӣ, дӯст даромадагӣ. гумонбаршаванда ғанимати ба дастовардаро дар ҳуҷраи иҷоравиаш нигоҳ дошта, баъдан фурӯхта ба манфиати шахсӣ истифода мебурд. чунончи шоми 28 феврал аз суроғаи кӯчаи Северная як адад телевизор бо арзиши $700, санаи 1 март аз суроғаи кӯчаи Бобоев оинаи нилгун суратлавҳа бо арзиши умумӣ $4000 сомонӣ, санаи 6 апрел аз суроғаи кӯчаи Некрасов лавозимоти рӯзғор бо арзиши $1450 сомониро тасарруф кардааст. бо мусоидати мақомоти милитсия дар доираи чорабинҳои оперативӣ тафтишотӣ қисме аз далелҳои шаъӣ дарёфт шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, гумонбаршаванда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар шаҳраки Адрасмон се ноболиғро мақомоти милитсия барои дар 8 ҳолат ғайриқонунӣ ворид шудан ба манзилҳои истиқоматӣ ва дуздӣ боздошт намуд. омили аслии каҷрафтории ноболиғон аз беназоратии волидайн сарчашма мегирад, зеро аз рӯи далелҳои ошкор гардида дуздиҳо дар бевақтии шаб содир шуданд. дуздиҳои пай дар пай аз манзилҳои истиқоматии сокинони деҳаи Зарчашмаи шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистон фазои нороҳаткунандаро ба бор овард. манзилҳои ҳадаф қарор мегирифт, ки соҳибонаш дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доштанд ва муваққатан беназорат буданд. дар фосилаи 4 шабонарӯз воридшавии дуздон ба 8 манзили истиқоматиро милитсия ба қайд гирифт. чорабинҳои оперативӣ рӯшан сохт, ки се ноболиғи чапдаст хонандагони мактаб бо маслиҳати пешакӣ дуздиҳоро содир намуданд, ки 2 нафари онҳо 15 сола ва сеюми 13 сола мебошад. дар ҳамаи дуздиҳо ноболиғони чапдаст бо кӯмаки якдигар деворҳои иҳотавиро убур карда барои ворид шудан ба дохили ҳуҷраҳо аз асбоби мурваттоб истифода намуданд. ороишоти тиллоии занона, телефон, DVD ва дигар дастгоҳҳои маишӣ ғанимати ба дастовардаи гумонбаршудаҳо мебошад, ки байни ҳам тақсим карданд. моли ашёи дуздидашуда маҷмӯан зиёда аз 15 000 сомонӣ аст. ба ғайр аз ин, шикастани тиреза, корношоям кардани қулфи дар ва дигар асбобҳо зарари иловагиро ташкил медиҳад. Avval yakta flay girdim, yakta safed telefon girdim. Sonra inja garajanda telefon girdim, yakta flay. баъди шаб бевақт хонатон рафтӣ, баъд модарат ба чӣ гуфтӣ? куҷо будам гуфтӣ? Xoraftakam guftam, so'ng test omadim. ноболиғон дар вақту соате ки бояд дар муҳити оила қарор гиранд, яъне шабона бо маслиҳати пешакӣ дуздиҳоро содир намуданд. ба чунин амали доғоваранда мумкин буд ин наврасон олуда нашаванд, агар падару модар дар тарбияи онҳо бепарвоҳӣ зоҳир накарда, уҳдадорӣ дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд муқарраршударо ба ҷо меоварданд. дарк накардани оқибати рафтор ба доғдор гаштани шахсияти ноболиғон мусоидат кард. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти корҳои дохилӣ ин наворҳоро ҳамчун садои зангола барои дарки иштибоҳ бо мақсади бедор кардани ҳисси масъулияти баъзе волидайни дар тарбияи фарзанд бепарво инъикос менамояд. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо ҷурми хариду фурӯши одамон ҷавонзани 24 сола сокини шаҳри Истаравшанро боздошт намуданд. бо ваъдаи таъмин намудан бо кори сердаромад духтаронро ба хориҷа бурда ба танфурӯшӣ маҷбур кардан услуби ҷиноятии гумонбар шудааст. хариду фурӯши одамон ҷиноятест, ки ҳуқуқу озодии инсонро поймол менамояд. яке аз шаклҳои маъмули ин намуди ҷиноят зери асорати танфурӯшӣ қарор гирифтани занону духтарон мебошад. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо гирифтани ахбороти оперативӣ дар якҷоягӣ бо мақомоти прокуратураи вилоят ҳамин гуна кирдори ба ҷомеа хавфнокии ҷавонзани 24 сола сокини шаҳри Истаравшанро ошкор намуда, шахсияти се қурбонӣ ба доми ӯ афтидаро, ки дар орзуи зиндагии зебо ва кори сердаромад дар хориҷи мамлакат ҷои худро дар нуқтаҳои танфурӯшӣ ва хизматрасониҳои шаҳвонӣ ёфтанд, муайян намуд. این بابا گفت که استمان توی رسم گیرم این بابا بیپرتون کنیم معقول شود میگرد توی گفت سونی برصورت گریف
صورت گرفت پاسپورتت قایم ها گفتم سیر پاسپورتم گرفت فرستادیم با سونی 4 روز و 5 روز گذشت و سونی ماما گفت 5 روز میبریم کجا میرم گفتم که همین تایلند گفت се бевазани аз 20 то 30 солаи зоҳиран зебо ки сокинони шаҳру ноҳияҳои истаравшан ва зафарободи вилояти суғд мебошанд дар тоҷикистон бо гумонбаршуда шиносоӣ пайдо намуда баъди гирифтани маълумот оиди маоши баланд дар давлатҳои Туркия, Ҷумҳурии Тайланд ва Ҳиндустон ба ҳайси пешхизмат, мураббия ё машғул шудан ба нигоҳбини шахсони бемор бехабар аз найрангҳои ғаразноки гумонбаршуда розӣ мешаванд ки ба хориҷа сафар намоянд. шахси бонувонро ҷалб намуда баръалом медонист ки чӣ тақдири онҳоро интизор аст ва бо ҳамин сабабҳо тамоми хароҷоти сафарро аз ҳисоби худ ва ҳаммаслакони хориҷияш таъмин менамуд. аммо ба ҷои зарурӣ расидан замон шартҳои худро гузошта ҷалбшудагонро қарздор ва барои рӯёндани қарз ҳамчун фоҳиша истифода бурдааст. من گفت که من تایلند گفت مشخانه کار میکنم گفت نه که یک جا کار است گفت میری میگفت کجا گفتم هندوستان گفت با من گفتم هندوستان چه گفت فقط 63 روز میریم گفت ویزا تیار کردم اتیا 63 روز میریم اونجا فقط اونجا کافه با تو ادمنستراتور میشه گفت با خامانش گفتم тавре аз нишондоди ҷалбдидагон бармеояд онҳо давоми аз 3 то 4 моҳ ба таври сунъӣ дар асорати қарзӣ қарор дошта маҷбуран барои баргардондани он ба марказҳои дилхушӣ, фоҳишахонаҳо ва дигар нуқтаҳои танфурӯшӣ вобаста шуда ба мардони гуногун миллат хизматрасонии шаҳвонӣ намуда ҷабру зулми зиёдеро таҳаммул намуданд. аз рӯи далелҳои ошкор гардида аз тарафи прокуратураи вилояти суғд бо моддаи 130 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парванда боз гардида баъди анҷоми тафтишоти пешакӣ ба суд ирсол карда шудааст. прокуратураи вилояти суғд дар ҳамбастагӣ бо шӯъбаи мубориза алайҳи ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохила дар вилояти суғд бо мақсади ҳимояи ҳуқуқҳои ҷабрдидагони аз ҳисоби хариду фурӯши одамон ҷабрида як қатор чораҳам дошта. дар натиҷа ҳолате аз ҷониби фурқатзода замира ҷалб намудани як қатор ҷавондухтарони вилояти суғд барои сафар кардан ба давлатҳои Туркия ва Тайланд ва машғул шудан бо танфурӯшӣ ошкор карда шуд. дар натиҷа нисбати фурқатзода замира бо моддаи 130 иловаи 1 қисми 2 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда. парвандаи ҷиноятӣ мазкур дар рафт тафтишоти пешакӣ боз 4 ҳолати аз ҷониби номбурда ҷалб кардани ҷавондухтарон барои сафар кардан ба давлатҳои Тайланд ва Туркия ошкор карда шуда. баъди гузарондани амалҳои тафтишотӣ бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба суд ирсол карда шуд. бо ҳукми суди шаҳри Истаравшан нисбати фурқатзода замира бо моддаи 130 иловаи 1 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрумӣ аз озодӣ ба муҳлати 8 сол таъин карда шуд. барномаро идома медиҳем. аз 15 март то 15 июн давраи тухмгузории моҳӣ аст ки дар ин давра сайди ин намуд ҳайвоноти обӣ манъ карда шудааст. милитсияи экологӣ амалҳои харобиовари шаҳрвандон дар ин самт ва дигар кирдори зидди ҳуқуқӣ ба муҳити зист зараррасонандаро ошкор намуд. сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ аз муносибатҳои харобиовар нисбати амнияти экологӣ аст ки аз чунин кирдор саршумори моҳӣ кам гардида захираҳои ин намуд ҳайвоноти обиро ба несту нобудшавӣ оварда мерасонад. давраи тухмгузорӣ аз 15 март то 15 июн муқаррар шудааст. нодида гирифтани меъёрҳои табиӣ ки бо қонун мустаҳкам гардидааст боиси ба ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ ҷалб гардидани шахс мешавад. моҳи апрел дар давраи тухмгузории моҳӣ 2 далели ҷиноятиро кормандони шуъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологии вилояти суғд ошкор намуданд. дар давраи тухмгузории моҳӣ амалҳои ба табиат харобиовари шаҳрванд Машҳур Ҳошимов истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Эргаш Шарипови шаҳри Конибодом ки дар мавзеи обанбори баҳри тоҷик ба сайди ғайриқонунӣ машғул буд ошкор гардид. номбурда бо истифода аз тур дар ҷойҳои тухмгузорӣ ва роҳи ҳаракати моҳӣ 21 адад моҳиҳои гуногунро сайд намудааст. ба ҳамин монанд шаҳрванд Акрам Нурматов сокини ҷамоати деҳоти Патари шаҳри Конибодом ба сайди ғайриқонунӣ моҳӣ машғул шуда дар ҳудуди обанбори баҳри тоҷик бо истифода аз тур ва заврақи резинӣ дар минтақаи тухмгузорӣ ва роҳи ҳаракати моҳӣ ки сайди он ба таври расмӣ аз 15 март то 15 июн манъ карда шудааст ба миқдори 31 адад моҳиҳои гуногунро сайд кардааст. ҳолатҳои мазкур аз ҷониби милитсияи экологӣ дар вилояти суғд ошкор ва барои сайди ғайриқонунии ҳайвоноти обӣ дар давраи тухмгузорӣ бо моддаи 230 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. то 15 июни соли 2019 дар ҳамаи обанборҳо ҳавзаи дарёи Сирдарё обанборҳои вилояти суғд сайди моҳӣ аз тарафи шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ қатъиян манъ карда шудааст. моҳияти ин фармоиш аз чӣ иборат аст? дар ин давра аз тарафи моҳиҳо тухмгузорӣ карда мешавад ва
мақсади асосии ин фармоиш барои афзоиш ёфтани захираҳои моҳӣ ҳавзаи дарёи сирдарё бомбарҳои вилояти суғд мебошад. риоя накардани тартиботи муқаррар гардидаи ҷамъоварӣ ё интиқоли моҳӣ далели дигари ба захираи ҳайвоноти обӣ зараррасонанда аст, ки зимни хизматбарӣ милитсияи экологӣ ошкор намуд ва нисбати ҳуқуқвайронкунанда Шаҳрванд Малика Хабилова, сокини ҷамоати диҳотии Лоҳутии шаҳри Конибодом бо моддаи 210 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шудааст. Кормандони шуъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологӣ дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои ба амнияти экологӣ ва муҳити зист харобиовар чорабинҳои муштараки мақсаднок гузаронида кирдори зидди ҳуқуқиро ошкору пешгирӣ менамоянд. Бемувофиқа бо мақомоти ҳифзи муҳити зист, буридани дарахтони дар ҳолати нашунамо буда аз амалҳоест, ки аз таъсири он муҳити зист зарар мебинад. Ҳар як чунин муносибати дағал бо табиат аз маърифати пасти экологӣ доштани шахси содиркунандааш шаҳодат медиҳад. Зимни хизматбарӣ дар дидбонгоҳи мавзеи ороми ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нақлиёти боркаш боздошт гардид, ки дар бордони он дарахтони сафедори ба тозагӣ бурида шуда меистод. Санҷиш муайян кард, ки дарахтони мазкур аз ҳудуди шаҳри Истиқлол дастрас карда шуда ғайриқонунӣ бурида шуданд. Вай нисбати 2 нафар ҳуқуқвайронкунанда бо моддаи 242 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ маводи маъмурӣ тартиб дода шудааст. риояи меъёрҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба буҷаи ҳар як хонавода манфиат меорад. аммо то ҳанӯз баъзе аз шаҳрвандон ба исрофкорӣ ва хароҷотҳои бемаврид роҳ медиҳанд. гузориши навбатии оиди ҳуқуқвайронкунии сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маълумот медиҳад, ки дар вақту соати корӣ маъракаи хатнатӯиро бо иштироки 30 нафар меҳмон ташкил намудааст. тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба манфиати мардум нигаронида шудааст, зеро хароҷоти зиёдатиро аз байн бурда буҷаи оиларо ҳифз мекунад. аммо ёфт мешаванд шаҳрвандоне, ки аз рӯи ҳавову ҳавас ва хислати худнамоӣ меъёрҳои қонунро дағалона вайрон месозанд. бо гирифтани ахборотҳои оперативии кормандони шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҳайдарусмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳолати риоя накардани талаботи моддаи 9 қонуни танзимро ошкор намуданд. шаҳрванд Норматова Бираҷаб Пулотовна дар хонаи истиқоматиаш маъракаи хатнатӯи набираашро бо иштироки зиёда аз 30 нафар меҳмон ташкил намудааст. Кормандони милитсия рӯзи сешанбеи санаи 16 апрели соати 11:40 ин ҳолати зиёдаравиро ошкор ва ба қайд гирифтанд. иқдоми шаҳрванд хилофи меъёрӣ дар қонун пешбинӣ шудааст, ки хатнатӯиро чорабинии хонаводагӣ муқаррар кардааст ва набояд бо хароҷотҳои зиёдатӣ баргузор карда шавад. далели ошкор гардида акси онро нишон медиҳад. меҳмонони чорабинии ғайриқонунӣ соҳиби маъракаро тарафгирӣ мекарданд, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ заҳмат кашида хатнатӯи набераро мегузаронад. дар сурате ки чунин аст, беҳтар мебуд, ки ҷои ин хароҷоти бемаврид шароити тарбия ва таълиму таҳсили набера фароҳам оварда шавад. нисбати ҳуқуқвайронкунанда дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо бо моддаи 481 Кодекси ҳуқуқвайронкунӣ протокол тартиб дода шуда аз рӯи тобеат барои баррасӣ ба суди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ирсол карда шудааст. оқибати ҳар як кирдори ҷиноятиро ҷазо ногузир аст. ҳафтаи гузашта суди шаҳри Хуҷанд нисбати айбдоршаванда дар ҷинояти ғоратгарӣ Абдураҳим Комилови 19 сола сокини шаҳри Хуҷанд ҳукми қонунӣ бароварда ӯро 6 сол аз озодӣ маҳрум намуд. кирдори ба ҷомеа хавфноки ҷавони 19 сола сокини шаҳри Хуҷанд Комилов Абдураҳим Абдуҷамилович, ки барои ғоратгарӣ дар асоси муроҷиати ҷарбдидаҳо ба мақомоти милитсия дастгир шуда, нисбаташ бо моддаи 248 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд, дар рафти тафтишоти пешакӣ тасдиқи худро ёфт. бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ тасарруф намудани маблағи пулӣ ва телефон аз хонандагони Мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23 шаҳри Хуҷанд усули ҷиноятиест, ки айбдоршаванда содир намудааст. баъди анҷоми тафтишоти пешакӣ ҳаракатҳои ҷиноятии Абдураҳим Комилов дар суди шаҳри Хуҷанд баррасӣ гардид. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ, ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя ӯро дар содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ гунаҳгор дониста ҳукми ниҳоии худро баровард. Комилов Абдураҳим Абдуҷамилович бо моддаи 248 қисми 2 бандҳои АГ Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда, ба вай бо
бо ҳамин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ва муҳлати 6 сол бо адо кардани ҷазо дар калонии ислоҳӣ дорои низоми пурзӯр таъин карда шавад. ҳар амалеро подошест ва акнун Абдураҳим Комилов бо ҳукми суд барои амалҳои хеш ки оқибати онро ҳеҷ фикр намекард 6 соли умри ҷавони худро дар маҳбас сипарӣ хоҳад кард. муҳлати адои ҷазо дар калонияи ислоҳии низомаш пурзӯр таъин гардид. дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти суғд рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг дар ин ҳафта низ ба қайд гирифта шудааст. аз ҷои ҳодиса ду садамаи ҳалокатовар ва сабабу омилҳои сар задани онро манзур намуда хоҳони онем ки ронандагон ҳангоми идораи нақлиёт ба қоидаҳои ҳаракати роҳ риоя намуда эҳтиёткор бошанд. суратафзоӣ яке аз қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат ба шумор рафта. тибқи таҳлилҳои бозрасии давлатии автомобилӣ вақтҳои охир шумораи зиёди садамаҳои нақлиётӣ маҳз дар натиҷаи риоя накардани сурати ҳаракат ба қайд гирифта мешаванд. мутаассифона баъзе ронандагон сурати ҳаракати воситаи нақлиётро аз меъёри муқарраршуда зиёд намуда ҳаёти худ ва атрофиёнро зери хатар мегузоранд. чунончи санаи 19 апрел ронандаи автомошини тамғаи BMW Рабиев Немат Бобоҷонович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 8-уми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд-Сомғор аз уҳдаи идораи автомошина набаромада аз роҳ баромада ба ҷӯйбори бетонӣ бархӯрдааст. натиҷаи ин бархӯрд барои ронанда фоҷиавӣ анҷомид. аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ӯ дар беморхона ба ҳалокат мерасад. тафтишот фарзияи маст будани ронандаро рад намуда шитобкорӣ ва суръатафзоиро ба ронанда нисбат медиҳад. бо ҳамин гуна қоидавайронкунӣ садама бо оқибати марг санаи 29 апрел дар километри 278-уми шоҳроҳи душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ноҳияи Спитамен ба қайд гирифта шуд. ронандаи воситаи нақлиёти Opel Astra Хусрав Юсупови 24 сола сокини ноҳияи Шаҳристон аз сабаби баланд намудани сурати ҳаракат аз меъёри муқарраршуда аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромада ба чуқурии тарафи чапи роҳ сарозер мешавад. худи ронанда ва як мусофир ҷавони 19 сола аз ҷароҳатҳои вазнин дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, мусофири дигари сабукрав бо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ гардид. мавзӯи дигар бо мақсади баланд намудани малакаю маҳорати ҷангии воҳидҳои таъиноти низомии мақомоти корҳои дохилӣ ҳайати дастаи таъиноти махсуси милитсияи вилояти суғд ва афсарону сарбозони қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ машқҳои муштараки ҳарбӣ гузарониданд. машқҳо дар шароити кӯҳистону саҳроӣ ташкил ва аз воситаҳои техникии зироҳипӯш ва силоҳҳои гуногуни ҷангӣ тамринҳои тактикӣ гузаронида шуд. барои санҷиши ҳолати омодабошии ҷангӣ ва сайқал додани маҳорати ҳарбии ҳайати шахсии дастаи таъиноти махсуси милитсия ва хизматчиёни қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд машқҳои ҳарбии таълимии ин воҳидҳои мақомоти корҳои дохилӣ дар мавзеи омодагии ҷангии чоруғдарони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гузаронида шуд. дар машқгоҳ дар баробари истифодабарии силоҳҳои фардӣ намудҳои гуногуни автомат Калашников ва милтиқҳои мерганӣ аз аслиҳаҳои вазнини ҷангӣ пулемети дастии Калашников намудҳои муосири гранатомет ва миномет ҳамчунин воситаҳои техникии зироҳипӯши ҷангӣ аз қабили БТР-80 ва БМП истифода бурда шуд. сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо ва фармондеҳи қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ полковник Суҳроб Рауфзода аз рафти баргузории машқҳои низомӣ дидан намуда ба ҳайати шахсӣ ҷиҳати самаранок гузарондани машқҳои таълимӣ омӯхтани тактикаҳои истифодаи силоҳ муҳориба ва муқовимат барои несту нобуд кардани қувваи ҷангии душман дастур доданд. нишонгирӣ аз масофаҳои гуногун бо истифода аз силоҳу муҳимоти ҷангӣ ҷузъи машқҳои ҳарбӣ буд ки ҳар як низомӣ аз аслиҳаи ба ӯ вогузор гардида маҳорати ҷангии худро нишон дод. мо сарбозони қисми ҳарбии 3501 дар машқҳои саҳроӣ фаъолият дорем ва донишҳое ки назариявӣ дар қисми ҳарбӣ омӯхта будем ва ҳайати афсароне ки дар қисми низомӣ барои мо омӯхта буданд имрӯз дар ин машқҳои саҳроӣ ҳамаи онро дар амал татбиқ карда истодаем. аз намудҳои яроқ аз автомат Калашников, пулемет Калашников, милтиқи мергани Дурагунов, норинҷакандози дастии танкӣ ва техникаи зироҳипӯши ҷангӣ аз қабили БТР, БМП имрӯз барои мо маълумот дода истоданд.
дар нуқтаи таълимӣ тамоми шароити техникӣ ва лавозимоти ҳарбӣ фароҳам оварда шуда, дастурдиҳандагон аз ҳисоби кормандони ботаҷриба ва соҳибтахассуси корозмуда ҳайати сафарбаргардидаро таълим доданд. Машқҳои ҳарбӣ тактикӣ 5 шабонарӯз идома кард. таҷрибаи ҳаётӣ борҳо исбот намудааст, ки як тасмим аз ҷумла ҳаракати ҷиноятӣ барои тағйири як сарнавишт кофист. бигзор риояи қонун барои ҳар як шахс одат бошад, зеро надонистани қонун касро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. Ин буд муҳтавои барномаи имрӯза аз фаъолияти милитсияи суғд. То дидори навбатӣ, тансиҳату хонаобод бошед. Хайр.